ассалому алайкум, салому дуруд ба ҳар яку як шумо бародарону хуҳарони муҳоҷир, обуначиёни шабакаи муҳоҷир ва қонун. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ҳатман ба шабакаи мо обуна шавед ва наворҳои моро гирифта паҳн кунед, ки то ки мардум аз ҳамин чиз бохабар бошанд. як хоҳиши дорам аз ҳамаи шумо, ки ҳамин наворе ки ҳозир шуда истодааст, ҳатман гирифта ба ҳама паҳн кунед, то ки воҳима, паника аз байни мардум дур шавад. мақсад ки бовар кунед, аз ҳамин қонунҳое ки ҳозир баромада истодааст, бисёр ман хаста шудам. шуморо намедонам, ки ман хаста шудам. ҳатто қонуне ки ҳоле нест, байни мардум паника мекунем, одамо уже то 30 числа билетҳои 30,000, 40,000 харидагӣ, имрӯз омада руайдӣ аз байн рафт. чӣ хел аз байн рафт? акнун ҳатмӣ нест, ихтиёрӣ аст. ҳатман ба шабакаи телеграми мо қонун РФ низ обуна шавед ва аз хабарҳои нав ба нав бохабар бошед. имрӯз 27 июни 2025 хабари расмӣ аз тарафи давлати рус омада расид, ки дигар QR-код барои мову шумо ҳатмӣ нест. ҳозир программаи кино ихтироъ кардагианд бо ном руайдӣ, ӯ ихтиёрӣ аст, яъне ки хоҳед агар скачат мекунед, нахоҳед не. бе QR-кодам аз моҳи июл сар карда дохили Россия шуда метавонед. барое ки то дина информатсие ки буд, ҳама дар паника буданд. ман 2 рӯз пеш навор кардам, гуфтам ки ҳамин руайдӣ агар баромад, ҳалаш пайдо мешавад, набаромад муҳлаташа бо дароз мекунанд. чӣ хеле ки ҳамин гуфтагӣ ман шуд, муҳлаташро дароз карданд бо муҳлати номаълум. кай акун ҳатмӣ мешавад, ҳеҷ ки намедонад. ҳозираш метавонед ки кае ки хоҳед билета гирифта омадан гиред, ягон монеа нест. не ки агар шумо хоҳед ки фаҳмед ки визатон маҳкам аст ё маҳкам не, метавонед ки ҳамин руайдиро скачат карда, установка карда аз пайи зиндагитон шавед. мақсад ман шаб ҳатто ҳамин приложение пайдо шуд, видео карда фаҳмондам ки чӣ хел карда шумо худатон метавонед ки дар ин приложение регистратсия кунед. не ки мутаассифона бисёри одамо ба отказ омада истодааст, барое ки ҳоли программа тайёр нест. ин қадар количество одамое ки атака кардан ин программая, имрӯз баромада аз гапи гуфтагиашон гаштанд. чӣ хел гаштанд? маълумоти расмӣ давлатӣ буд, ки бояд ки ҳама иностранцо баъди 30 июн бо воситаи QR-код дохили Россия шаванд. имрӯз 27 июн хабаре паҳн шуд, ки ва пайдо шуд дар официальный сайт, ки шумо метавонед ки бе QR-код дохили Россия шавед. ин якоби ихтиёрӣ аст ва дар он ҷо гуфта шудааст, ки дар асоси постановление таҳти рақами 15 сарҳадбонои рус ҳақ надоранд ки шуморо бе QR-код сар натиҳанд ба ҳудуди Россия. яъне ки QR-код аз байн дар айни ҳол рафт. дида истодаед ки дар 24 соат 40 соат чӣ хел қонунон нав шуда истодааст. мо ҳатто успед намекунам навор кардан ба як чиз мешавад, бо намешавад. не ки худо моя паника омоя ҳеҷ ки атминид накардааст. майлаш ман як 18,000 ё 19,000 подписчик дорам. радиои озодӣ миллион подписчик дорад. баромада саҳар гуфт, ки баъди 30 ин чиз официалӣ мешавад, бе ин иностранцое намемонанд. ҳозир ҳамона тамошо кардагӣ аз пайи ҳамин руайдӣ, ҳама кора партофтагию руайдӣ регистратсия. барои ҳамин бародаро, то як чиз 100% қабул нашавад, байни ҳамдигар паника накунед, ки тамом баъди 30 мо даромада наметавонем. ин чиз бисёр вақтҳои тӯлонӣ давом мекунад, барое ки як программаи барои сохтан чанд қадар вақт лозим. ҳамин министерство цифровой развития Российской Федерации баромада ҳамин гапа амирӯз гуфтае, ки якум посолствои Россия дар Ӯзбекистон баромада гуфт, ки обязательный нест, яъне ки ҳатмӣ нест, метавонед ки бе QR-код дохили Россия шавед. дуюмаш мана сайти ҳамун министерство цифровой развития Российской Федерации ба ҳамин чиз баромад, яъне ки дар ҳамунҷо нависед, ки ҳатмӣ нест. хоҳишмандон метавонанд ки скачат кунанд, агар нахоҳед дар кор нест. мана ҳамаи коре ки шуда гузашт. барои ҳамин аллоҳ ҳамотон нигаҳбон бошад. наворо гирифта паҳн кунед, барое ки дар як кас агар ёрдамат расад, ҳамиқа хуб аст. агар ҳамин навор ҳозир як кас тамошо кунаду апаи кораш шаваду ҳамун паника аз дилаш дур равад, ба шумо бисёр савоби хуб мешавад. мақсад ки мо бояд ба якдигар ёрдам кунем, бояд якдигар дастамои гирем, барое ки бисёр ҳамин қонуну қонунгузориҳо баромада ҳозир одамое ки ҳастанд 7000 сомон 6000 сомон билет харида истоданд, ки ман баъди 30 даромада наметавонам Россия гуфта, вале қонун ҳозираш ба шуморо
заставить نمیکند، مجبور نمیکند که QR کد گیرید.